ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, ҳама каса созани хурдани хушомадӣ ба ютуб канали мо Насим Теҷе. Зиндаву сарбаланд бошед шербачо. Имрӯз яъне ки 8 декабри соли 2024 аст. 1000 рубл баробар ба 109 сомонӣ мебошад. дӯстони азиз, касоне ки барои реклама кардан чизе ки доред, марҳамат, дар WhatsApp ман 911 32 44 қади хона доред, мошин, ягон техника доред, марҳамат дӯстон, роҳӣ кунед, иншоалло реклама кардан, яъне ки дар муддати кӯтоҳ мошинои шуморо фурӯхта медиҳем. дӯстони азиз, қисми навбатӣ навори мошинои боркаша тайёр кардагӣ мехоҳем ки барашон пешкаш кунем. дӯстдорони мошинои боркаш лайкҳоро ҳаздор мекунем ва дар канал подписатсия мекунем. хоб дӯстон, ба ҳаматон тамошо бафарғат, дастгиришон пешаемоз, лайкҳоро пабратски мезанем ва дастгирӣ мекунем. Namica mara papşa çakne. Bacho namica mara papşa çakne like abıçke. Mara papşa çakne bratano. Takato makhdo. ассалому алайкум дӯстони азиз, мо айни ҳол қарор дорем дар ширкати Акай Парвиз ки тӯли 6 мошини яка реклама кардем. Бороҳатон аз Москва ва Московская област гирифта ба Тоҷикистон равон мекунад бардора. Ба тамоми ҷои Тоҷикистон, махсусан ба шаҳри Душанбе ва ба вилояти Суғд ва Панҷакет Хунҷанд, яъне ки ба шаҳри Бохта равонтон мекунад дӯстони азиз. Ширкат бовар мекунад, иншоалло ки ягон камбуни нест, ҳар ҳафта бор равон мекунад. Салому алайкум ака. Акаҷон, яъне ки ҳами бортона дар тӯли чанд рӯз меравад, яъне ки чихела یه هفته جمع میکنیم راهکی میکنه. ҳар ҳафта, яъне ки шумо бор доред барои ҳафта? هر هفته هست. саломат هر бошед. هفته روز یکشنبه. саломат бошед дӯстони азиз, ина марҳамат, дар метро Катени қарор дорем. Ана адресо метро Катени, номерои WhatsApp-и акамон мондагӣ касоне ки доштагӣ бошед, иншоалло ки рафта боротона мегирад. Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳу. Бародарои на такси граница. Мошин тапа тайёр. Касе граница раке, мошино комфорт муроҷиат куне бародаро. На полный комфорт мошино. Занг бизане, ина бародаро граница рафтесия. Документ дошти? Худди документ дошти? Не, документи ман бучидаги. Поли бучидаги. Ман кадан хай акай ба хас хишат. Чайкар хай мина дорим али акаки мисол дар кали пасти ва баланди дар бармуна ҳазор раҳмат акай. Чотка гузаште ака. Ака укалар телефон қилингlar, бародаро занг бизане. Ина мошинмон чоткай. Ина бародаро гузашта. дӯстони азиз, яъне ки бисёро хоҳиш кардидан ягонта ваъдавозӣ бо нархи арзон бигӣ, марҳамат, зил ваъдавоз астай. соли баромадаш 1984 ай. дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва қарор дорад дар ноҳияи дӯсти пешина, яъне ки ҷиликул дар тарафҳои гаровтӣ қарор дорад. хоб дӯстони азиз, бочкаш 7 мебошад, нархи зил бошад 65 000 сомонӣ, боз муомилаи хуб дорад гуфтагиай. марҳамат дӯстдорони навори мошинои боркаш, шербачо лайкҳоро мезанед ва дар канал подписатсия мекунед. номерҳои WhatsApp мондаги +990 охириш 4793. марҳамат, тариқи WhatsApp муроҷиат кунед. дӯстони азиз, 2 июли мо зил самосвол 138 аст ки соли баромадаш 1985 ай. коробкаш механикаи сӯзишҳояш бензин ва газ. мошин қарор дорад дар вилояти Суғд, ноҳияи Айни. нархиш бошад 55 000 сомонӣ. комплект гуфтагӣ ки фурӯхта мешавад, якта коробка дорад, якта задни мост, якта передок, як чӯлоқ, яъне ки чӯлоқи задни мост дорад гуфтагӣ, ҳамаша падарка мекунад. дӯстони азиз, ҳама инҳо дар якҷоягӣ фурӯхта мешавад. нархашон 55 000 сомонӣ, муомилаи соз дорад гуфтагиай. номери WhatsApp +990 927 32 1191. марҳамат, тариқи WhatsApp муроҷиат кунед. дӯстони азиз, аз тарафи подписчико якта комбайни фурӯши нива рой карданд, яъне ки ниваи фурӯшӣ дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. соли баромадаш 2005 ай. хоб, коробкаш автоматикай қарор дорад дар ноҳияи шаҳри нав, сирошна фурӯхта мешавад. нархаш 130 000 сомонӣ. дӯстони азиз, марҳамат, комбайнхарҳо метавонед ба ҳам якара занг бизанед, аз номи сомонаи мо гап заред, иншоалло ки арзон мекунад. дӯстон,
номерҳои WhatsApp мондаги тариқи номерҳои WhatsAppшон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, пресс-подборш яъне ки прессканак ҳастае ки дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. Ягон камбудӣ ва расход надорад, ба кор тайёрай. Гуфтаги дӯстони касоне ки бихараш марҳамат биёед дар пеши хидмат яъне ки истифодаш барад шаҳри нав. Нархаш 35 мега, боз савдои хуб дорад. Дӯстони азиз, касоне ки пресс-подборш прессканак харидорӣ кардани бошед, яъне ки деҳқоное ки ба чорводорӣ яъне ки ба гову моз саркор доранд, яъне ки чизи беҳтарине. Дӯстони азиз, 35 мега боз савдо дорад. Марҳамат тариқи WhatsApp муроҷиат кунед ва маълумоти анитаршон аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, зил самосвол ҳастае ки солаш 1987 мотор дизел қарор дорад дар ноҳияи дӯстӣ, яъне ки пешина ҷиликул дар совхози мазкур мебошад. нархаш 85 мега, боз савдои хуб дорад. Дӯстони азиз, яъне ки зил ягон камбудӣ ва расход надорад, ба кор тайёрай. Документош созан балонои 80%. марҳамат дӯстони азиз, касоне ки зилхар бошед, зил самосвол 87 сол. рақамҳо барои тамос, номерҳои WhatsApp 907 32 26 01. дӯстон, марҳамат дар тамос шавед. ва дӯстони азиз, агар шумо чунин яъне ки техника дошта бошед, техника доред, мошин доред, замин доред, дар WhatsApp ма роӣ кунед, иншоалло реклама карда, яъне ки техникаҳои шуморо фурӯхта медиҳем дар муддати кӯтоҳ. раҳмати калом барои дастгирии беҳтаринтон. марҳамат номерҳои WhatsApp мо 911 32 43 41. ба ҳамин рақам дӯстон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, яъне ки чӣ хеле техника мехоҳед, дар комментария бинависед, подписатсия кунед. интизор шавед, ҳаракат мекунем дар навори оянда ҳамхеле техникаи гуфтаги шумо ба навор мегирем. хоҳиш дӯстон, лайкҳоро побразки медем ва дар канал подписатсия мекунем. раҳмати калом барои дастгирии беҳтаринтон. айҷош завоид мешавад. туросо васта мондагим ки он лои пойда мона агар турос дар кора гуфта. ина балони қафо. ина таи кузов. онҷо пусидаги дангзадаги ҷош нест. хоб дӯстони азиз, бортовой яъне ки хундай портери фурӯшӣ ҳастае бо нархи арзон, соли баромадис 2003. дар ҳолати хуби техникӣ мебошад, 1 сола ҳуҷҷат дорад, яъне ки каскаш сафед гуфтаге ки ҳолаташ беҳтаринае. касоне ки портерхар бошад дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи ашт фурӯхта мешавад бо нархи 60,000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос 928 66 68 38. марҳамат муроҷиат кунед. дӯстони азиз, газ 53 ҳастаи бо нархи арзон срочна фурӯшӣ, солиш 1990. сӯзишвориаш танҳо бензин қади ҳаракат мекунад, яъне ки газ надорад. гуфтагиак қарор дорад дар шаҳри Душанбе. бортош наван гуфтагиак краскаш навхадаги дар шаҳри Душанбе бо нархи 27,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. краскаш кабуд, ҳолаташ беҳтарин. рақамҳо барои тамос 918 10 68 87. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед.
дӯстони азиз, шагмани фурӯшӣ ҳастай соли баромадаш 2009 дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат нархаш 145 000 сомонӣ ба онош гуфтагие ки 80% мебошад. яъне ки шагман ба кор тайёрай. касоне ки шагман хаб бошед дӯстони азиз, марҳамат бо нархи арзон ситроошна фурӯшӣ. рақамҳо барои тамос 30 06 06 67. марҳамат тариқи номерҳои дастишон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, марҳамат якто камази фурӯшӣ аст, яъне ки притсепти калон дорад. соли баромадаш 2007 қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат нархша бошад 145 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. касоне ки дӯстони азиз дар комментария нависта гиред, марҳамат рақамҳо барои тамос бо нархи 145 фурӯхта мешавад. 35 57 57 44 қадим марҳамат муроҷиат кунед. дӯстони азиз, эҳтирома хоҳиш мекунем амои масъалаи лайка шербачо фаромӯш намекунем. лайкҳоро мезанем ва дар комментария менависем ки чандо лайка гимонди, ҳатман дар комментария банавис. раҳмати калон барои дастгирии беҳтаринтон. дӯстони азиз, самосвол шагман аст, яъне ки нави пачка соли баромадаш 2024 моториш 430 ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархҳояшон бошад 638 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. кадом светаш ки дар кор бошад, свети сафед ё ки зад ё ин ки сирх. марҳамат дӯстон, ҳама намуди рангоша ҳастай. рақамҳо барои тамос 938 19 98 88. марҳамат муроҷиат кунед. дӯстони азиз, мерседес спринтер аст ки соли баромадаш 2015 дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. вагонаи нав омадагиай ва айни ҳол қарор дорад мерседес спринтер дар шаҳри Хуҷанд. нархаш 225 000 сомонӣ боз гуфтагие ки камтария савдо мешавад. дӯстони азиз, ягон камбуди гуфтагие ки надорад. рақамҳо барои тамос 505 00 04 04. марҳамат муроҷиат намоед. самосвол мазда ҳастай дӯстон, солиш 96 дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. мотор коробка 100% ба кор тайёрай. краскаш сафед, балонош состоянияш хубай. қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. нархаш 50 000 сомонӣ боз камтар савдо мешавад. рақамҳо барои тамос 917 55 67 67. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, боз як то дигар ҳастай газ 53 фурӯшӣ солиш 1989. коробкаш механикаи сӯзишворияш бензин ва газ. мошин қарор дорад дар шаҳри Истаравшан. дӯстон, нархи газ 53 бошад 45 000 сомонӣ. камтараки дигар савдо мешавад гуфтагиай. краскаш навкадаги. рақамҳо барои тамос 918 23 67 60. марҳамат тариқи номерҳои дастишон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, бортувои газел мебошад ки соли баромадаш 2012 солай. объем мотор 2.8 турбо гуфтагие ҳастай мотораш, яъне ки сӯзишворияш дизелай. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд.
газел дар шаҳри Хуҷанд мебошад. Мотори 2.8 яъне ки турбинадор 2012 сол дар шаҳри Хуҷанд нархаш 140,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Рақамҳо барои тамос 928 33 7606 марҳамат дӯстон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, гурӯзавои газел асай бо нархи арзон срочна фурӯшӣ соз 2004 мотор 2000 яъне ки 24 гуфтагия дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе нархаш бошад 33000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос 919 80 38 46 марҳамат дӯстон муроҷиат кунед. ин ҳаме хеле ҳоз шербача тамошо кардаеста лайка ҷахидаги нести эҳтимолан хоҳиш мекунем ҳам лайкҳоро ба ягон лапотка ба ягон шапалоқа ба ягон чи бизанед штоби ҳамон лайк бисёр шава то ин ки ба моро мотиватсия буда моро наврҳои нав пешкаши шумо гардонем. дӯстони азиз, худованди меҳрубон нигаҳбонтон бошад.